дуруд сомиёни гиромӣ, бо шумо ҳастам Алиҷон Ҷалилов. Мунтахаби Тоҷикистон бори аввал дар соли 2019 ба ду пирӯзии пайдарҳам даст ёфт. Дар мусобиқаи байналмилалии Intercontinental Cup 2019 тими миллии кишвари мо бар дастаи мунтахаби Сурия рақобати ҷолибу диданӣ ва натиҷабахшро нишон дод. Дар шаҳри Аҳмадободи кишвари Ҳиндустон бозии даври дуюми мусобиқаи байналмилалии Intercontinental Cup 2019 байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Сурия баргузор гардид ва ин дидор бо ҳисоби 2-0 бар нафъи мунтахаби кишвари мо хотима ёфт. Дар нафасҳои нахустини қисмати дуюми дидор бозингари тими миллии Тоҷикистон Комрон Турсунов хати дарвозаи тими миллии Сурияро рахна кард ва ҳисобро кушод. Голи дуввумро дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 67 Илҳом Баротов ба самар расонд ва ба тими миллӣ пирӯзӣ овард. Рабио аз Париж Сен-Жермен ба Ювентус гузашт. Муҳофизатгари 24-солаи фаронсавӣ Адрен Рабио баъди гузаштани муолиҷаи тиббӣ бо Ювентус шартномаро имзо кард. Аз рӯи шунид ӯ дар як мавсим 7 миллион евро хоҳад гирифт. Рабио дар 20 бозии охири худ 2 гол ба самар расонд. ёдовар мешавем ки ӯ аз тамдид шартномаашро бо ПСЖ ки 1 июни соли 2019 ба иттимом расида буд даст кашид. Билохир дарвозабони Бетис Паул Лопес шартномаи худро бо Рома ба иттимом расонд ва аллакай ӯ бозингари Рома ба ҳисоб меравад. Ин дарвозабони 24-сола бисёртар дар Эспаньол бозӣ кардааст ва ба Тоттенхем низ ба иҷора рафта буд, вале дар ҳайати Тоттенхем дар ягон бозӣ ба майдон набаромада буд. Ин трансфер тақрибан ба 20 миллион евро баробар аст. Арсенал аз Лондон мехоҳад хати ҳуҷуми худро бо бозингари Реал Мадрид Мариано Диас пурқувваттар кунад. Аз рӯи нашри Mirror ҳар ду ҷониб аллакай бо ҳам вохӯрданд ва оиди гузариш ва имкони идомаи фаъолияти Диас дар Арсенал суҳбат орустанд. Арсенал тайёр аст ки барои трансфери Мариано Диаси 25-сола 20 миллион евро диҳад. Дар мавсими гузашта Мариано дар 19 бозӣ ба майдон омад ва 4 гол зад. Манчестер Юнайтед тайёр аст ки Пол Погбаро ба нархе ки ин дастаро қаноатманд мекунад фурӯшад. Чӣ тавре ки Марса хабар медиҳад, Манчестер Юнайтед нархи Пол Погбаро 180 миллион евро эълон кардааст. Яке аз дастае ки мехоҳад ин бозингарро харад Реал Мадрид ба ҳисоб меравад. Мураббии дастаи Реал Мадрид Зинедин Зидан шахсан мехоҳад Пол Погбаро дар Сантьяго Бернабеу бинад. Шартномаи Пол Погба бо Манчестер Юнайтед то тобистони соли 2021 ба эътибор гирифта мешавад. Пол Погба соли 2016 аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед ба маблағи 105 миллион евро гузариш карда буд. писари Зинедин Зидан Люка дар мавсими тирамоҳӣ дар ҳайати Расинге бозӣ хоҳад кард. Реал Мадрид Люкаро ба Расинге ба иҷора дод. ҳамлагари Атлетико Мадрид Антуан Гризман барои гузариш ба Барселона наздик аст. Диарио Спорт хабар медиҳад ки каталониҳо мехоҳанд трансфери ин бозингари 28-соларо тезтар ба охир расонанд. Тахмин аст ки шартнома байни ин даста ва ҳамлагар 12 июн ба имзо хоҳад расид ва нархи трансфер ба 120 миллион евро баробар аст. Дар мавсими гузашта Антуан Гризман дар ҳайати Атлетико Мадрид 37 бозӣ кард ва 15 гол зада 9 партофти головарро ба самар расонд. бо шумо будам Алиҷон Ҷалилов. Хайр то хабарҳои варзишӣ аз ҷаҳони футбол.